ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам, бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2110 саршудагӣ то Mercedes-Benz S-классае ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 143 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвори бензин газе, авио мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 30,000 сомоние. ба рубл бигардонем 209,000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кӯзаш хачибек мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса кондисионер дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Opel хачибек соли бароишаш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, авио мотораш 1.4, коробка передач механика. нархи мошин 19000 сомоние. ба рубл бигардонем 132,000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм ваз 2110 соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, авио мотораш 1.7, коробка передач механика. нархи мошин 15000 сомоние. ба рубл бигардонем 104,000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кӯзаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. танҳо документош тамом шудагиаст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум Opel Vectra Простой дар кузови хачибек қарор дорад. соли бароишаш 1994 дар ҳолати беҳтарин най. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, авио мотораш 1.8, коробка передач механика. нархи мошин 18000 сомоние. ба рубл бигардонем 125,000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеста ягон камбудӣ надорад. 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатош 20 рӯзи дига монда сурок шавад. мотораш 1.8 простой мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва ба канали мо обуна шиданро фаромӯш насозед и дар видео лайкро бигзоред. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. панҷум Honda Starex соли бароишаш 10,000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ашт. сӯзишвори дизеле, коробка передач механика, авио мотораш 2 литра. нархи мошин 27,000 сомоние. ба рубл бигардонем 188,000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед,
марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум. ВАЗ 2115 соли барои 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передачи механикаи, нархи мошин 20 000 сомония. ба рубл бигардонед 140 000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. гуфтагие ки далша ба телефон чахчах мекунем. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум. Opel Astra G соли барои 2000 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. сӯзишвори бензин газе, объём мотораш 1.6, коробка передачи автоматика, нархи мошин 45 000 сомония. ба рубл бигардонед 313 000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. ҳаштум. Mercedes-Benz S-Class соли барои 1995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газе, объём мотораш 2.0 литра, коробка передачи автоматика, нархи мошин 35 000 сомония. ба рубл бигардонед 243 000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. срочна фурӯхта мешавад. 4 баллони нав дорад. 2 электропакет дорад. кондитсионерам дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум. Hyundai Sonata соли барои 2003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ёвон. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 2.0 литра, коробка передачи механика, нархи мошин 20 000 сомония. ба рубл бигардонед 140 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. танҳо документош тамом шудагия. алишиам аст ба ягон Opel. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. итара видеои мо лайкро фаромӯш накунед. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. даҳум. Nexi Daiwo соли барои 1994 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передачи механика, нархи мошин 15 000 сомония. ба рубл бигардонед 104 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. чихеле ки мебиненаш тоза тофтеса дар сурат срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Daewoo Leganza соли барои 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8, коробка передачи механика, нархи мошин 14 000 сомония. ба рубл бигардонед 97 000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. маслан намехӯрдай. хадавоиш 100% будай. ибоз кондитсионер дорад. документош то 2021 солае ки
сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ҳамин қадар мефурӯшандаш. рангаш сӯхтагӣ нестай гуфтагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед.